Ассалому алайкум, ман Хаджибаева Зарина. Имрӯз сухан мекунем оиди онлайн магазини компания Faberlic. Зер мекунем приложениеро. Ҳангоми аз ба қайдгузарӣ шумо соҳиби онлайн магазини шахсӣ мешавед. Онлайн магазини шахсӣ гуфта чиро мегӯяд? Ҳангоми ворид шудан ба профил, дар ин ҷо фамилия, ном ва насаби шумо ва логини шумо пайдо мешавад. Ин ба шумо чӣ кӯмак мерасонад? Ин ба шумо ҳангоми харид карданатон, яъне қулай харид мекунед. Дар ин ҷо мо якчанд намуд раздел дорем. Уход, дар ин ҷо шумо метавонед шампунь, масалан уход за волосами, шампунь, бальзам, краска, ҳамаи он намуди ки продукте ки ба шумо лозим аст, шумо метавонед аз ин ҷо бо нархи дастрас, бо скидкаҳо, бо тахфифҳо харидорӣ кунед. Масалан шампунь сар мешавад аз 16 сомон, 15 сомон, лекин дар ин ҷо ҳар як продукти мо бевосита ҳам бо скидка гирифта метавонед. Инчунин ҳар як продукти мо декларатсия о соответствии, яъне международни требования ҳамин маҳсулот ба қаноатманд карда шудааст. Дар ин ҷо шумо инчунин метавонед отзивҳои ҳамин продуктҳое ки ба шумо лозим аст даромада, отзиви онро бинед, албатта маъқул шуд ё не, яъне ҳангоми дидан шумо худатон хулоса барорӣ мекунед ки ин продуктро метавонед харидорӣ кунед ё на. Инчунин шумо беғайр аз шампунь, краска, масалан метавонед инчунин гел, крема, спрей, средства для депиляции, барои по, барои даст, инчунин барои коррексияи фигура, барои харобшавӣ бисёр маҳсулот ёвед. Боз шумо метавонед якчанд намуд, масалан ҳамаи намуди анҷомҳо барои бачагон, барои писарбачагон, ҳамаи масалан блузки, туника ва жакет масалан харидорӣ кунед. Дар ин ҷо ҳамаи нархҳое ки дар ин ҷо ҳаст бо ду категория ҷудо шудааст. Масалан обувь, яъне туфли. Дар ин ҷо нархи склад аст, масалан 284 сомон. Нархе ки ба шумо дода мешавад, нархи сурх дар ин ҷо со скидкаи аз 20 ва аз он зиёда то 70% со скидкаи гирифта харидорӣ карда метавонед. Шумо чӣ гуна харидорӣ карда метавонед? Масалан дар ҳамин ҷо ягон маҳсулот ба шумо лозим шуд, масалан для здоровья. Шумо метавонед пишавии добавки, масалан дар ин ҷо барои нигоҳ доштани ҳаёти солими худ бисёр пишавии добавки ҳам дорад. Масалан мехоҳед харидорӣ кунед. Дар ин ҷо вақте ки маъқул шуд, в корзине агар вақте ки добавид мекунед, он чиз ба корзини шумо масалан мефарояд бо нархи арзон. Масалан нархи каталог 105 сомон, нархи шумова 77 сомону 70 дирам омада истодааст. Ва инчунин шумо метавонед вобаста ба ҷои истиқомати худ метавонед самовивоз, яъне точка доставки вобаста аз рӯи истиқомататон вибр кунед. Ба ин ҷо яъне аз компанияи мо шумо метавонед ба шаҳри Душанбе, Худжанд, Ваҳдат, Турсунзаде, Гафуров, Гисар, Хорух, Кургантюбе ва дигар намуди шаҳрҳои Тоҷикистон харидорӣ кунед. Масалан вақте ки Худжандро вибр мекунед, ҳамин қадар мо офис дорем ки шумо ба ҳамин ягон офис ки лозим аст вибр карда ҳамонро ба ҳамон ҷо маҳсулоти закази шумо меояд. Масалан ҳангоми вибр кардани офис ба шумо графики кори ҳамон офис ва телефони ҳамон офис мебарояд. Бинобар ҳамин шумо метавонед инчунин инро ҳам ба қайд гиред. Ва боз чӣ гуна аст? Шумо метавонед на танҳо дар шаҳри Тоҷикистон инро истифода баред, шумо метавонед ҳаминро дар Австрия, Болгария, ҳамин ин 42 давлатҳое ки дар ин ҷо ҳаст, метавонед ба ҳамин давлатҳо маҳсулоти компанияи моро аз телефони худ гирифта заказ кунед. Яъне мо бо 42 давлат ҳамкорӣ мекунем ва
ҳамаи ин маҳсулоте ки мо дорем ба требовании 42 давлат қаноатманд мебошад, яъне качествии зиёд, яъне бо сифат аъло сифат мебошад. ва боз чӣ беҳтарӣ аст? Дар ин ҷо шумо метавонед дар вақти озод ҳамаи он чӣ ки ба шумо лозим аст харидорӣ кунед. Ва инчунин шумо метавонед дар аксияҳо иштирок кунед, инчунин дар распродажаҳо иштирок кунед. Масалан, ҳангоми харид кардан шумо метавонед инчунин аз распродажа ҳам боз арзонтар истифода, яъне харидорӣ кунед. ҳангоми харидорӣ кардан ҳама вақт дар мо распродажаҳо ҳаст. Распродажаҳо аз сар мешавад аз 20% то мана 85% скидка дода мешавад ба ҳар як намуди бори мо ки качествое ки дорад, ки бо 42 давлат фиристонда рой карда мешавад. Бинобар ҳамин продукти мо качествии аъло дорад. ҳама вақт шумо метавонед харидорӣ кунед, хоҳ шаб бошад, хоҳ рӯз. Ва инчунин шумо метавонед дополнительный заработок кунед вобаста аз он ки шумо бо нархи арзон мегиред. Масалан, дар ин ҷо нархи каталог ки ба ман масалан 216 бошад, ҳангоми ман ки аз қайдгузарӣ гузаштаам, соҳиби онлайн магазин шудам, ман метавонам ҳамин бори 215 сомону 60 дирҳамиро бо 161 сомону 20 дирҳам харидорӣ кунам. Яъне 40 ки дидозид аллакай шумо масалан мебароем ба калькулятор мезанем 215 минуси 161 сомон, яъне 54 сомону 60 дирҳам ба ман аллакай аз вобаста аз ин приложение харид карданам ба ман фоида расида истодааст. Бинобар ҳамин соҳиби онлайн магазин шавед, барои худ борҳои аълосифате ки барои шумо фоида мерасонад ва инчунин бо нархҳои арзон харидорӣ кунед. Ва ҳама вақт шумо метавонед инчунин вобаста аз ҳамин приложение истифода бурда бизнеси худро ташкил диҳед. Агар шумо хоҳишманди бизнеси худро ташкил кардан бошед ва бо ҳамин вобаста приложение кор карданӣ бошед, албатта ба мо нависед, мо ба шумо ҳамашро боз мухтасар мефаҳмонем. Хайр, хуш бошед.